салом арз мекунем ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо баротон мехонад. Рафтем. деринтизортарин ва пурсарусадотарин набар дар охири ин ҳафта бешубҳа рақобати ҷавобии Конор Макгрегор ва Дастин Порье дар доираи рақобатҳои UFC 257 буд. ин рақобат то ҳадде маҳбубият пайдо кард ки кадом шабакаи иҷтимоиро варақ назанӣ, гап сари ҳамин рақобат аст. Дастин Порье қасди 6-солаи худро дар охири раунди дуюм бо зарбаҳои пайҳам ки Конорро ба замин хобонид гирифт ва шумораи ғолибиятҳои худро ба 27 расонид. Конор бошад аз панҷумин бохти худ истиқбол гирифту ба рӯйхати рақобатҳояш як нокаут сабт гардид ки то ин ҷониб надошт. хулас ба фикри шумо аввалин одаме ки ба таҳқири Конор шитобид кӣ буд? албатта ки Ҳабиб Нурмагомедов. ӯ дарҳол ҳамон акси ба қавли бобоҳо ба замин дароз кашидаи Конорро дар инстаграмаш гузошту навишт ки саҳари барвақт ҳамаро бедор карду худаш ба барвақтӣ хоб рафт. ин албатта аввалин ба қавли пости Ҳабиб буд. баъдан ӯ дар мавриди шикасти Конор назари касбии худро баён кард ки ба худи ирландӣ он қадар мақбул наёмад ва ба Ҳабиб ҷавоб гардонид. доғистонӣ сабаби шикасти Конорро чунин шарҳ дод: ҳамин хел аст вақте шумо дастаи худро иваз мекунед ва шарики тамринии худро ки шуморо чемпион кардааст як сӯ мегузореду ва ба кӯдаконе ки аз воқеият дуранд тамрин мекунед, гуфтааст Ҳабиб Нурмагомедов. кӯдакон гуфта ӯ Дилон Денисро дар назар дорад ки дар ҳамон шаби хотирмони Лас-Вегас асосгузори ҷангу хархаша гардида буд. Конор бошад аз шаҳри Ҳабиб он қадар хушаш наёмад ва дарҳол ҷавоб гардонид ки ман то ҳол чизеро иваз накардам. ин бачаҳо аз ҳамун аввал бо ман буданд. мо бо рақибон бояд эҳтиромона муносибат кард, гуфтааст Конор Макгрегор. хулас охири корро фаҳмед дилатон аз ҳама чиз мемонад. Конор барои бой доданаш $5 миллион гирифт ва Дастин Порье барои шикаст додани ҳарифаш $1 миллион. ҳамин аз рӯи адолат аст. ба ғолиб $1 миллион бидиҳӣ, ба шахси мағлуб 5 маротиба зиёдтар. хулас ба фикри ман UFC-ро ҳамун ба қавле гапу овозаҳояш зур аст. рақобатҳояш маънӣ надорад. ҷадвали имсолаи чемпионати Испания ва ҷойгиршавии дастаҳои пештоз дар премера пеш аз ҳама қаҳрамонии Атлетико Мадрид дар мавсими солҳои 2013-2014 мемонад. чаро ки маҳз ҳамон даврон ҳам мадридиҳо аз Атлетико дар ҷадвал ба дараҷаи чобукона ба пеш қадам мезаданд ки қаҳрамонони Эл Класико аз паси тими Симеоне ҳеҷ намерасиданд. ин маврид низ вазъи феълии дастаҳои монанд ба қаҳрамоншавии деринтизори Атлетико Мадрид ҳасту ба эҳтимолияти зиёд метавон гуфт ки Барса боз ҳам шарманда мешаваду Реали Мадрид бо умеди худсафедкуниҳо дар тобистон рӯ ба бозор меорад. хулас ки дар чемпионати Испания пас аз 18 даври чемпионат дастаи Диего Симеоне бо касби 47 хол пас аз 18 бозӣ садрнишини ягонаи премера буда аз Реали Мадрид 7 хол бештар дораду аз Барселонаи Месси бошад 10 хол зиёдтар ва ин ҳам дар ҳолест ки Атлетико Мадрид як бозии дигар ҳам дар эҳтиёт дорад. барселонаро дар ҷадвал ҳатто Севилия ҳам метавонад пеш гузарад, вале аз ҳама муҳим он аст ки агар Атлетико Мадрид дар бозии эҳтиётияш пирӯз шавад, дигар Реалу Барселона агар дар Феррари ҳам шинанд, Атлетикои велосипедсаворро пеш гузашта наметавонанд, агар албатта ки ягон ҳолати ба истилоҳи форс-мажор рӯй надиҳад. шумо бозиҳои ҳендболро тамошо мекунед? агар то имрӯз накарда бошад, маслиҳат медиҳам ки тамошо кунед. бовар кунед, чашм канда наметавонед. фақат тавсия медиҳам ки агар ҳендболи сатҳи болоро тамошо карданиед, илтимос бозии мунтахаби Русияро тамошо накунед ки дилатон аз ҳендбол гуфтани варзиш мемонад. чун пас аз оне ки мунтахаби ҳендболи Россия ба марҳилаи ҳасбии чемпионати ҷаҳон баромадан натавонист, албатта ки барои кишвари паҳновар ин хабар ба ҷуз аз болои сӯхта намакоб чизе набуд. мунтахаби мардонаи Россия оид ба ҳендбол бозиашро бар яккачини Шветсия бо ҳисоби 20-34 бохту аз иштирок дар марҳилаи чоракниҳоӣ ба пуррагӣ маҳрум шуд. натиҷабахштарин бозингари русҳо бошад Александр Котов гардид ки 5 гол зад. дар сафи шведҳо Лукас Пелас бо 8 голи задааш беҳтарин дониста шуд. дар натиҷаи бохт аз шведҳо мунтахаби Россия бо 5 хол дар мавқеи чорум монда, шведҳо бо 8 хол дар гурӯҳ
пирӯз шуданд. бояд эълон намуд ки дар чемпионати ҷаҳонии ҳендбол ки айни ҳол дар кишвари миср идома дорад ба хотири таҳримҳо аз ҷониби агентии ҷаҳонии зидди допингӣ ки 2 солро дар бар мегирад, варзишгарони рус таҳти парчами федератсияи ҳендболи кишвараш баромад намуданд ва бар ивази суруди миллии Россия низ суруди миллии федератсияи байналмилалии ҳендбол садо дод. Мунтахаби Россия бошад аз соли 1999 инҷониб дар чемпионатҳои ҷаҳонии ҳендбол ягон медал ба даст наоварда бар зами аз муқаддасотҳои миллӣ маҳрум гардиданаш дар мусобиқаҳои фароҷаҳонӣ боз натиҷаҳои талху торике дорад. хулас ки бало болои сари русҳо аз 4 тараф ба мисли борон рехтаасту ба ҷуз хандидани бахт ба ҷонибашон дигар чорае надоранд. ҳарчанд ки ҷомеаи ҷаҳонӣ русҳоро аз барои истифодаи допинг доим лаби ғор бурда тела карданӣ мешаванд, ворисони Пётри Бузург ҳамоно аз бузургиашон нишон додан мегиранд ва ба вуҷуди кулли нобарориҳои олимпияшон дар варзиш ҳангомаҳо месозанд. ҳангомасози даврони навин аз Россия ин шомодбози 18-сола Андрей Есипенко шуд ки қаҳрамони феълии ҷаҳон оид ба шомод Магнус Карлсени норвегиро рӯбарӯи шикаст намуд. Магнус Карлсен дар бозӣ бар муқобили шомодбози 18-сола пас аз гузариши 32-ум парчами сафед боло намуд. шомодбози рус бошад дар ҳамин рақобат бо муҳраҳои сафед бозӣ намуда айни замон дар радабандӣ мақомдори зинаи панҷум аст. бозии шомо байни Карлсен ва Есипенко дар доираи марҳилаи ҳаштуми супер мусобиқоти Tata Steel Chess дар Вейканзаи кишвари Нидерландҳо шуда гузашт ва чӣ тавре гуфтем маҳз пас аз гузариши 32-ум норвегии серҷоиза аз таслимшавиаш эътироф кард. Магнус Карлсен бошад дорандаи феълии унвони қаҳрамонии ҷаҳон аз соли 2013 буда дар тӯли маснади варзишаш бори ахир дар моҳи октябр дучори мағлубият шудааст. ҳамчунин Магнус дар соли 2018 низ талхии бохтро чашида буд. хулоса ҳарчанд ки Сергей Карякин Карлсенро дар силсилабозиҳои шомод шикаст дода натавонист, ҳамватанаш Андрей Есипенко ахиран дар як муддати кӯтоҳ аз уҳдаи интиқомситонӣ баромад. дар кишвари Туркия бошад мухлисони тими овозадори Фенербахче аз он шодӣ мекунанд ки ахиран Мисуд Озил пироҳани футболии маҳбубашонро ба бар кард, вале бар замми ин мушкилотҳои молиявӣ аз худ садо баланд мекунанд. президенти тими Туркии Фенербахче аз мухлисон хостор шудааст ки дар пардохти маоши кории Озил саҳмгузорӣ кунанд. чунин тарзи дастгириҳоро раҳбари бошгоҳи Фенербахче Али Коч ба мухлисон пешниҳод кардааст ки тариқи паёмакҳо анҷом диҳанд. ҳар як паёмак 225 евро арзиш дорад, вале Коч мехоҳад ки теъдоди чунин паёмакҳо 300 000 бошанд ва ё ки 1 миллион адад. чаро бидуни кӯмаки мухлисон дар пардохти қарзҳои бошгоҳӣ роҳи дигари ҳал вуҷуд надорад? агар дақиқтар карда гирем, президенти бошгоҳи Фенербахче Али Коч аз мухлисон хостор шудааст ки барои пардохти маоши Мисуд Озил 14.6 миллион евро кӯмак намоянд ва кулли ин маблағро тариқи ирсоли паёмакҳо бояд ҷамъоварӣ кард. Фенербахче бошад худ дорои қарзи бошгоҳии 516 миллион евро буда бошгоҳи овозадори Истанбулӣ дар ҳамин росто дар пардохти маоши Озил дучори мушкилот аст. мо аз мухлисони худ хоҳиш дорем, илтимос дастгириамонро давом диҳед. мо аз тарафдориҳои молиявиятон вобастагӣ дорем. рӯзи имзокунии шартнома аз шумо хосторам ки бо ирсолкунии паёмакҳо рекордгузор бошед ва 300 000, 500 000 ва ё ки бештар аз ин паёмакҳои шумо бароямон кӯмаки хеле нағз хоҳад расонид. иқтибос меорад аз суханони Коч Daily Mail. Мисуд Озил бошад бо Фенербахче шартномаи корӣ ба муҳлати 3.5 сол имзо намуда дар сафи Арсенал бозингари турктавори олмонӣ 254 бозӣ анҷом додаву бо 44 гол ва 77 паси головар аз майдон берун шудааст. инҷо метавон танҳо як чизро илова кард. 2 мавсим пештар худи Барса аз барои харидории Гризман қарзи кредитӣ аз бонк гирифта буд. айни ҳол бошад Фенербахче барои маоши Озил аз мухлисон пул ҷамъ мекунад. пас агар кор чунин рафтан гирад, дигар баъди коронавирус ҳам дар варзишгоҳ ягон мухлисро ёфта намешавад. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.